25 апрел дар қасри миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо масъулини як қатор сохторҳои давлатӣ ва роҳбарони лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи энергетика машварати корӣ доир намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ҳадафи кори машварат баррасии татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи энергетика, хусусан лоиҳаҳо оид ба кам намудани талафоти нерӯи барқ ва бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта дар ин самт мебошад. ҳамзамон бо ин сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки масъалаи таъмин намудани аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ бо нерӯи барқ аз афзалиятҳои аввалиндараҷаи давлат ва ҳукумат маҳсуб ёфта, дар ин самт ҳукумати кишвар тадбирҳои зиёдеро амалӣ намуда истодааст. зикр гардид ки таи солҳои соҳибистиқлолии ҳукумати кишвар барои зиёд кардани иқтидори истеҳсоли нерӯи барқ, мустаҳкам сохтани инфрасохтори низоми энергетикӣ, сарфаҷӯӣ ва истифодаи самараноки нерӯи барқ 36 лоиҳаи сармоягузории давлатиро ба маблағи 89 миллиард сомонӣ амалӣ намуд. аз ҷумла дар самти пас намудани талафоти нерӯи барқ 3 лоиҳа ба маблағи умумӣ 1.1 миллиард сомонӣ амалӣ гардида, татбиқи боз 3 лоиҳаи дигар ба маблағи 2.9 миллиард сомонӣ идома дорад. соли 2024 дар соҳаи энергетика боз 11 созишномаи нав барои татбиқи 7 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 9.6 миллиард сомонӣ ба имзо расид, ки барои ноилшавӣ ба ҳадафҳои стратегии рушди иқтисоди миллӣ мусоидат менамояд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз намуданд ки дар натиҷаи амалисозии иқдомҳои ҳукумати кишвар доир бар рушди соҳаи энергетика зиёда аз 2000 мегаватт иқтидорҳои нав ба кор андохта, ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ аз 17 миллиард киловаттсоати соли 1991 ба 22.4 миллиард киловаттсоат дар соли 2024 афзоиш дода шуд. роҳбари давлат таъкид намуданд ки ҳоло дар кишвар татбиқи 20 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар самти энергетика ба маблағи умумии 1 миллиарду 653 миллион доллар идома дорад, ки 36% маблағи умумии лоиҳаҳои сармоягузории давлатиро ташкил медиҳад. яъне қисми асосии маблағҳои ҷалбшаванда маҳз ба соҳаи энергетика равона карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаҳои ҳарчи зудтар бартараф кардани мушкилоту масъалаҳои ҳалталаби соҳаи энергетика, хусусан комилан беҳтар намудани таъминоти нерӯи барқ ба аҳолии кишвар ва соҳаҳои иқтисоди миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. дар ин робита президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарфаҷӯӣ ва истифодаи самараноки нерӯи барқро ҳамчун амри муҳиму ногузир вазифагузорӣ намуданд. ба андешаи роҳбари давлат масъалаи талафоти нерӯи барқ ва истифодаи ғайриқонунии он дар кишвар ташвишовар боқӣ мемонад. бинобар ин таъкид гардид ки барои ҷорӣ намудани назорати ба ҳисобгириву истифодаи дурусти нерӯи барқ агентии назорати энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд ва дар қонунгузории кишвар барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ гардид. дар машварати корӣ раванди татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи энергетика, вусъатбахшии ҷараёни васъи ҳисобкунакҳои барқии муосир ва амалисозии тадбирҳои дигари пешбинишуда дар самти паст кардани талафоти нерӯи барқ баррасӣ шуд. аз рӯи ин масъалаҳо муовини сарвазири кишвар Усмоналӣ Усмонзода, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатӣ Султон Раҳимзода, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик Маҳмадумар Асозода, директори муассисаи давлатии маркази идораи лоиҳаҳои бахши электроэнергетика Нусратулло Асрорзода, директори гурӯҳи татбиқи лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯ Фарҳод Шукрзода ва директор оид ба лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва муносибатҳои байналмилалии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ Бежан Азонов гузориш доданд. баробари давлат доир ба татбиқи амалии нишондодҳои нави қонунгузории кишвар оид ба муқаррар намудани ҷавобгарии ҷиноятӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Воҳидзода Ҳабибулло ва вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода гузориш доданд. аз ҷумла иттилоъ дода шуд ки барои муайян намудан ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани вайронкунандагони тартиботи нави муқаррар гардида санҷишҳои дахлдор
و 3 به راه مانده شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان از روی مسئله‌های بررسی شده خلاصه‌گیری نموده در نزد مسئولین وظیفه‌های مشخص گذاشتند. از جمله پرزیدنت کشور سپارش دادند که برای کم کردن تلفات نیروی برق و استفاده ثمرانک آن همچون مسئله محوری تأمین کننده رشد اجتماعی و اقتصادی کشور همه‌جانبه چاره‌جویی کرده شود. اینچنین با مقصد برطرف نمودن کمبودی‌های موجوده و تقویت روند تطبیق ثمرانک لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی به وزارت و اداره‌های مربوطه و راهبران لایحه‌ها بار دیگر تاکید نمودند که نظارت روند تطبیق لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی را خصوصاً در سمت کم کردن تلفات نیروی برق درست به راه مانده برای سر وقت و با صفت برگزار نمودن آزمون‌های خرید و اجرای قراردادهای بسته شده تدبیرهای ضروری اندیشند. سرور دولت به مسئولین ساحه دستور دادند که با استفاده از امکانات و واسطه‌های موجوده از جمله توسط واسطه‌های اخبار عامه با جلب اهل ضیا و فعالان جامعه ماهیت مقررات قانونگذاری نو را وابسته به وزنی جوابگری جنایتی برای غیر قانونی استفاده نمودن نیروی برق به طور وسیع به هر یک عائله کشور مشخص فهمانند. طور تاکید گردید همه باید خوب دانند که من بعد برای استفاده غیر قانونی نیروی برق و نپرداختن مبلغ آن جوابگری پرزور کرده شده است. از جمله جوابگری جنایتی تا محروم نمودن از آزادی به مهلت تا 10 سال مقرر گردیده است. در فراورد مشورت کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بار دیگر راهبران و مسئولین وزارت و اداره‌ها و مرکز و گروه‌های تطبیق لایحه‌ها را وظیفه‌دار کردند که فعالیت خود را کاملا بهتر نموده برای حل سریع‌وقتی مشکلات و مسئله‌های موجوده ساحه منتظم چاره‌جویی نمایند.